салом алайкум бародарон. имрӯз хостем яке аз дарёҳои қадимтарин ва таърихтарини шаҳри санкт петербургро ба шумо навор гирем. дарёи ниве александрский невский мебошад ки он дар маркази шаҳри санкт петербург ҷойгир мебошад. ҷойгиршавии ин дарё муғурпеҷ мебошад, зеро дар фаслҳои баҳор обаш тез нашуда ва хавфҳои табииро наорад. ва ин шаҳре ки шумо мебинед, ин маркази шаҳри санкт петербург мебошад ва атрофи ин манамихел морпеч, ҳамин дарёи нева морпеч аст. ва ин шаҳр дар мобайн ё байни ҳамин дарё ҷойгир шудааст. як моҳ қабл ин дарё яхбастиҳои зиёд шуда буд дар ин дарё ва ҳоло қисми ин дарё аз яхҳо сабук шуда об шуда истодааст ва ҳамин мурғобиёни дар ин дарё имрӯзҳо кайфи сафо ва ризқи рӯзии худашонро ихтиёр кардааст. дар ин ҷо пулҳои мошингар хеле зиёданд. ман ҳамин дарё тоғ мехӯрад, ба он тарафи шаҳр ҳаракат мекунад ба поён. аз ин ҷо ҳаракат мекунад ҳамин хел тоб хӯрда, нимдавра шуда, боз ба тарафи поён ҳаракат мекунад. чӣ хеле дар боро зикр кардем, дарёи нева аз маркази шаҳри питер мегузарад. дарёи нева дар территорияи ленинградский област ҷойгир шудааст. дарё ҳамчун морпеҷ мебошад ва оҳиста оҳиста ҳаракат мекунад. ҳоло қисми ин дарё яхбаста аст ва мо ҳаминҷоро ба шумо сарчашмаи ин дарё, яъне дарёи нева, сарчашма аст. аз ладский озер сарчашма мегирад. ладский озер сарчашма гирифта он ба финский озер пайваст мешавад, яъне мерезад. финский озер яъне балтийский озер. дарозии ин дарё 74 километр мебошад. дарозияш 74 километр мебошад. яъне паҳноки средний паҳноиш гӯем, паҳнои средниш ин 200-400 метр мебошад средника ва паҳнои асосияш ба 1000-1250 метр баробар мебошад.
Самиуски ва ҷои бориктаринаш аз ҳама ҷои бориктаринаш ё тангтаринаш ба 210 метр баробар мебошад. глубинаш аз 4 то 24 метр мебошад, яъне навсияш. дарёҳое ки аз Латвияи озер вай мешаванд зиёдтар аз 30 адад мебошанд, аммо Питер, аммо дарёи Невский ин асостарин дарёе мебошад ва роли беҳад роли хубам бозӣ мекунад. дар фаслҳои баҳор, тобистон, ҳангоме ки ҳамаан ҳамин яхҳо об мешаванд, дар инҷа парусҳо, лодкаҳо, киштиҳо мегузаранд ва сайёҳони бузург низ он сайёҳое ки бисёртар сайёҳое ки ба инҷо ташриф меоранд аз ҳамин дарё назар мекунанд, мебинанд ҳамин дарё ва боди ҳавои фораам хушам дорад. ва маркази шаҳри Питер дар он тараф ва дар маркази ин об дар он тараф ҷойгир шудааст. ҳамватанони азиз, бародарон, ман ҳамин пулҳое ки мебинед, аксари ҳамин пулҳояш вақти соатҳои ба фикрам 1 ё 2 боз мешаванд, маҳкам мешаванд ва дар инҷа киштиҳои калон мегузаранд. ва ин дарё, дар бораи ин дарё, дар бораи ин шаҳри бузург ва дарёи хеле он таърихӣ мо дар ҳамагон дар мактабҳои миёна, дар китобҳои таърихи умумӣ дар бораи ин хондаем ва қиссаҳои хубам низ ҳаст дар онҷо. дар гирди атрофи дарё иморатҳои баландошиёна ҷойгир шудааст ва ҳаман ҳамин хел бародарони рӯси мо омада шомгоҳони худро дар назди ҳамин дарё мегузаронанд. оидаи худ ин дарё беҳад калон аст. ва дар даврои ҳамагон мо дар даврои пеш ин шаҳр яке аз шаҳрҳои бузурги Федератсияи Россия будааст ва маркази Федератсияи Россия, аввалин маркази Федератсияи Россия ҳамин Питер аст. баъдтар баъд аз ин ҷо Москваро интихоб кардам. дарёи Ниваро франсузон Нью мегӯянд, яъне Нови. ин ба забони тоҷикӣ нав ё ихтирои нав ё чизи нав беҳад хуб аст. ва дар гирди атрофи ҳамин дарёи Невский ҷойҳои нишаст
боғчаҳои дилхушӣ карданд, то он сайёҳон ва шаҳрвандони худи ҳамин Питер дар инҷа бад истод, ором бо оила, бо фарзандон, бо шахсони наздики худ омада шиста аз боду ҳавои тожиздаи дарё нафас кашида сайру гашт намоянд. ва ҳамин як қисми шаҳри Питер. дар инҷо одамҳо бисёр сайру гашт мекунанд, аз сабабе ки мо дертар аз кор омадем, ин ҳаворо бахш гирифтем. одамҳо хеле ҳам кам буд ва сайёҳон низ дар инҷо бисёр ҳастанд. бародаро ҳамин зоғон низ як халқ карданд ва ҳамин зоғон низ дар ҳамин дарён ризқи худашон ёфта истанд. шумо бинед ки ҳама ҷо яхбаст ва ҳамон ҷое ки ду зоғ нишастанд камтарак ҷо об аст, ях нест, аз ҳамдигар ҷудо шудааст дар шакли секунҷа ва аз ҳамон ҷо зоғ низ ризқу рӯзии худашро ёфта истодааст. боз гуфтаи баъзе бародаро ва ҳамин ҷоро мо аз интернет низ ҷустуҷӯ кардем. дар ҳамин дарё метро низ будааст ва метро мегузаштааст аз маркази шаҳр бо ин тарафҳо. ин шаҳри кӯҳна Питер ва ин тарафи дарё шаҳрҳои нав ҳастанд ва хеле ҳам тӯлонии ин шаҳрҳо созда обод шуда рафта истодаанд. бародаро, агар мо ҳамин дарёро бо аз пестар камтар навор диҳем аз фаҳми шумо растем. مال اون طرفش هم تو گشتنه. برادرها اگر توانسته باشه کمتر معلومات درباره دریای نیوزی داده باشیم و شما و صفحه شما را داده باشیم. همین کانال ما را подписаться کنین یا نشویم. колокольчика зер кунен, лайк. Агар лайкҳо зиёдтар шуд, ва мо аз сари ҳамин дарёи Невз, яъне айвази ҳозир шурӯъ мекунем. оғози ин аст, шурӯъ мекунем. باقی سرپرست و سرفراز باشه.